ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва тамошобинони гиромӣ. Ай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш. Баъзе наворҳое ҳаст, ки мо наметавонем дар YouTube гузорем, барое ки YouTube ӯро қабул накарда удалит мекунад бо сабаби автор доштани баъзе аз минусовкаҳо. Аммо шумо метавонед наворҳои моро пурра дар саҳифаи телеграмии канали худ тамошо кунед ва ссилкаи телеграм канали мо дар комментарияи аввал закрепид шудааст. дӯстон, ай шумо эҳтиромона хоҳиш барои фаҳмидани баъзе аз маълумотҳои муҳим, маълумотҳое ки барои ҳар як марду занҳои тоҷик дар кор аст, хусусан занҳое ки шавҳар доред, марҳамат даромада аз телеграм тамошо кунед. мутаассифона баъзе наворҳое ҳаст, ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ, хусусан имрӯз инстаграм як ҳолатида ғалтидагие, бовар кунед, ҳамин бисёре мардум аз кӯдак то пиронсол аллакай дар ҳамин соҳаи интернет ай. Намедонам мақсади асосии онҳо чӣ, лекин фақат мақсади онҳо зиёд кардани просмотр ва инчунин ҷамъ кардани обуначиён, подписчикҳо ва пулкор кардан. Албатта вақте ки мо мақсади асосӣ барои пулкор кардан мегузорем, мо ягон кор карда наметавонем, барое ки мақсади асосӣ аллакай пул шид. мутаассифона як навореро дидам, зани тоҷик дар пахши мустақим бо ҳамон шаҳромаки Америка меган ки меган бо ҳамон суҳбат дора, мега ман шавҳар дорум, зиёда ай 20 бор дархост роӣ кардам, имрӯз ки дархости маро та қабул кардаи, ман хеле шодам, дар ҳаяҷон ҳастам. Ҳатто модарам мара тамошо дора. Представед кунед ки шумо модараш медона ҳамин духтари шавҳар дора, дар дасташ телефонай, мутаассифона бо як марди бегона суҳбат дорам. вақте ки бародари азиз шаҳромаки Америка ки ҳастӣ, чӣ нестӣ, там бандаи мусалмонӣ. вақте ки занҳое ки меган ман шавҳар дорум қатъи суҳбат мекуна, бародарҷон ту суҳбат накун қатъишон. Сабаби суҳбати ту ба гӯши ҳамон шавҳарошон мераса. вақте ки ӯ қатъи ту суҳбат дора, овози заншон мешноса, мефаҳма, ӯ дар байнашон ҷангу ҷанҷол содир мешававу баъдан ҷудошавӣ мешавад. вақте ки ҷудошавӣ кишид, фарзандҳояшон ятим мемонанд. ба ин кӣ гунаҳкорай? албатта ҳамон зани беақл, лекин дар роли асосӣ худат гунаҳкор мешавад. шаҳромҷон бародар, мо бахилӣ намекунем ки ту имрӯз популяр нишдаи, худованд популяр кунад, ки инҳо ҳама времени ҳастанд, гузаранда ҳастанд. ин номаи аъмолай, то рӯзи қиёмат қатъимон меравад. вақте ки мо мурдем, наворҳои мо ба фоидаи мардум ки нашид меравад. ҳар як амалҳое ки дар имрӯз дар сомонаҳои иҷтимоӣ шудааст, бисёр блогерои машҳур ҳастанд, мурдан рафтанд, лекин наворҳошона ҳеҷ як пок карда наметавонад. барои чӣ? барои он ки онҳо логину пароли шахсӣ доранд. вақте ки логин пароли шахсӣ кишид, ту 100% будон ки то рӯзи қиёмат агар суханҳои хуб дошта бошӣ, бо ягон кас бадӣ накарда бошӣ, он номаи аъмолта нависеста, хоҳ хубу хоҳ бадш. аммо мо ҳамчун бародар айта хоҳиш мекунем ки ҳамин занҳое ки мегӯянд ман шавҳар дорум ва бисёр мехостам қатъи ту ҳамсӯҳбат шавам, охир ту уқа бисёр мехоҳӣ қатъи дигаро ҳамсӯҳбат шидан, бира гумша қатъи шавҳари худат ҳамсӯҳбат ша. барои чӣ ин занакура ман намефаҳмам, ба хотири кадом чиз, ба кадом мақсад бо як марди бегона ин қадар кӯшиш мекунанд ки суҳбат кунанд. охир айбай ба худо, гуноҳай, пага мемирем шумо ҳам, пага дар пеш қиёмат дорем, пага барои ҳар як гапу чапое ки мо бо занҳои бегона суҳбат кардаем, мақсад иннамал амоли биннияти, ҳар як амоли мо вобаста ба ният монад. агар ниятмон ки пок боша, иншаалло ки ҳар як сухани мо ҳам хубай. лекин афсӯс, ман ба ҳамин хел занҳо ҳайрон мешавам, ки мега ман шавҳар дорум, бисёр мехостам қатъи шумо ҳамсӯҳбат шавам, ина очаам дар пеш май. айбай, ӯ чӣ хел модар шид ки дидау дониста пеши роҳи духтарша нагирифт. пага мабодое интернета ҳама мекунад, мабодо ай садош, ай овозаш мефаҳма, занша мешноса, валлоҳ қасам як баншон ҷангу ҷанҷол мешаванд. мардаи ҳозира уқа марди пурсабр нестанд. баъзеҳош зуд шид нашид сраза талоқа сар метан. ҳамин сабаб эҳтиёт бошед. шумо пеш аз оилаи каса вайрон кардан аввал фикр кунед. ӯ мақсад мард занша меёвад, зан шавҳариша меёвад, не ки дар инҷа ҳамон ятимон саргардон мешаванду халос. айбай, просто айбай ба худо. ҳамин хотир то ҳадди имкон каме ҳам бошад, бародар шаҳромаки Америка ин корро даст бикаш, иншаалло хуб мешавад.